ба назари шумо кормандои кадом соҳа даромади бештар аст? омӯзгоро. Фикр мекунед маоши омӯзгоро бештар аст? Чаро? ҳар сол ҷаноби олӣ зиёд мекунад, имсол 30% зиёд кунад. Барои худи омӯзгоро шикоят мекунанд, ки аз ҳама маоши кам аз мо аст. Не. Хай дар ҳамон маҳалҳо 3-4 ҳазор мегиранд, 5 та мегиранд. ба гуфти мо ака мо намедонем, но ба гуфти мон духтуро. Барое ки бисёриҳо бемориҳо и чизо бисёранд, ай беморӣ озор мекашанд, барои ҳам мақсад бисёр мераванд. Даромади блогерро чӣ? Мешаванд. Бад нест. Бад нест, зираш да. Фикри ман ҳами духтуроам барое ки саломатӣ авваландариҷа ҳама муроҷиат мекунанд духтурода. маоши зиёд намедонам ҳозир кӣ мегирад, ҳама як хел мегиранд. Зиёдшо намедонам. Шумо корманди кадом соҳа будед? мо деӯ даем, корманди деӯ. Тозакунии роҳу. Бале, оид ба тозагӣ. Маоштон чӣ қадар? нағзай хай мешава созтар, худо ба шукр. Мехостед чӣ қадар маош гиранд ҳамкорои шумо? Хаку мо ҳамон чизе ки мехоҳем, хай худованд агар чӣ бошад, хай ака ҳозир чанд қа мегирем худмо? 2600 сомон. коргарои ҳам парихма хер ва ҳам диги барои ҳам устои мошину чизо ҳам корҳояш даромадаш соза. Устои сартарош. Чаро фикр мекунед ки маоши аз? барои ки кор мекунам ҳам худам. Сартарошам даромадаш соза. Чӣ қадар аст? ҳам даромадаш аз ҳами як рӯза даромад 150-200 сомон. ба фикри ман сохтмончиён бештар. Ну объем аст. Ма кам бароси гап мезанам. Аз ҳамин хотир. Хеле маошаш хуб аст. Мақсад ман моҳона 17-18 ҳазор мегирам. Шумо сохтмончӣ? Ман сохтмончӣ. Бале. Яъне даромади хуб дорад? Даромади хуб дорад, да. На тавсия намедиҳам бисёр касоба. На ки вазбин аст, мушкил аст. Кор ҳаста? Кор худатон дида истодаед ки сохтмон чӣ қадар бештар аст. Касе хоҳиш дорад мекунад. Надорад маҷбур аст таксӣ бизанад. ба назари шумо кормандои кадом соҳа даромади бештар доранд? ба фикри ман кормандони тиб. кормандони соҳае дорад ки хай кор кунад. кор ки накуни айҷо даромад мерӣ. халқ бекориш як хелиш ҳастай. кор намена, кор лав задай. бояд кор кунад. ин дому ҳамаш кор дора башанд.